ниҳоятан қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2021 қабул гардид. мисли ҳар соли дигар барои соли 2021 низ бюҷети давлатӣ бо афзоиши маблағҳои даромаду хароҷот ба нақша гирифта шудааст. фарқияти даромади бюҷет имсол низ бештар аз 1.5 миллиард сомониро ташкил медиҳад. ҳадафи роҳ овардани мо ба ин масъала боз ҳам дар он аст ки дар шароити пандемияи ҷаҳонӣ аксар кишварҳои пешрафта наметавонанд масъулият ё вазифаҳои иҷтимоӣ шонро иҷро кунанд. бо таваҷҷӯҳ ба ин ки тоҷикистон давлати иҷтимоист ва бюҷети ҳарсола ҳам пеш аз ҳама аҳамияти иҷтимоӣ дорад, давлат то куҷо метавонад дар чунин шароити душвор ҳадафҳои иҷтимоии худро бароварда кунад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии тавозун аст пешниҳоди шумо. мо дар ин барнома атрофи бюҷети соли 2021 суҳбат хоҳем кард. масъалаи таҳияи лоиҳаи қонуни бюҷет, таъмини иҷро ва хароҷоти бюҷети давлатии соли 2021-ро аз вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъулони вазорати молия пурсон хоҳем шуд. моро ҳамроҳ бошед. ҳаҷми умумии даромади бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ба маблағи 27 миллиард 645,8 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки ба 29,8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар мебошад. даромади бюҷет нисбат ба соли 2020 ба андозаи 6,1% ё 1 миллиард 591,8 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ин зиёдшавӣ аз ҳисоби даромадҳои ҷорӣ 1 миллиард сомонӣ, маблағҳои махсус 237,7 миллион сомонӣ, лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ 354,1 миллион сомонӣ таъмин карда мешавад. пеш аз ҳама он даромадҳои қисми андозӣ, гумрук ва он дигар даромадҳое ки бевосита ба буҷаи давлат ворид мегарданд, инро дар назар дорад ва дар бобати худи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ мо аллакай ҳама огоҳ ҳастем аз ин ва бевосита баъди ба анҷом расидани он созишномаҳо, он маблағе ки аз ҳисоби лоиҳаҳои даромади маблағгузорӣ махсус барои лоиҳаи давлати мисол сармоягузорӣ ворид мегарданд ва аз ҳамин ҳисоб яъне дар назар дошта шудааст. вазни қиёсии даромадҳои буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 29,8%-ро ташкил медиҳад. сохтори даромади буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хоб аз ҳисоби сарчашмаҳои зернӣ ташаккул ёфтааст. аз ҳисоби даромадҳои андозӣ ва ғайриандозӣ бо назардошти грантҳо барои дастгирии буҷет 20,5 миллиард сомонӣ, аз ҳисоби маблағҳои махсуси ташкилотҳои буҷетӣ 2,3 миллиард сомонӣ, аз ҳисоби грантҳо ва қарзҳо барои лоиҳаи инвеститсионӣ 4,8 миллиард сомонӣ, аз ҷумла грантҳо 2,5 миллиард сомонӣ, қарзҳо бошад 2,3 миллиард сомонӣ. даромади ташаккули қисми даромади буҷети давлатӣ нишондиҳии рушди соҳаҳои алоҳидаи иқтисодиёти кишвар, аз ҷумла ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ 13,8%, кишоварзӣ 7%, боркашонӣ 9,5%, мусофиркашонӣ 4,7%, гардиши савдои хориҷӣ бошад 8,3%. байнобат гирифта шудааст ки дар асоси ин нишондиҳандаҳо даромадҳои ҷории буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби воридоти андозӣ ва ғайриандозӣ ба маблағи 20,2 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки нисбат ба нақшаи тасдиқшудаи соли 2020 1 миллиард сомонӣ ё ки бо афзоиши 6% зиёд мебошад. таҳиякунандагони лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 ба ин назаранд ки дар таҳияи бюҷети давлатӣ пеш аз ҳама афзалиятҳое ки дар паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дода шуданд, ба инобат гирифта шудааст. яъне соли оянда низ дар бюҷети давлатӣ афзалият ба соҳаҳои иҷтимоӣ дода мешавад. дар раванди таҳияи бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз рӯи афзоиши воқеӣ ба андозаи 7,6% ва ба маблағи 92,6 миллиард сомонӣ, индекси дефлятории маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 3,1% ва меъёри таворрум 6,9% дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуда ба инобат гирифта шудааст. дар буҷети давлатӣ ба маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ афзалияти махсус дода шудааст. яъне ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаҳои иҷтимоӣ дар соли 2021 ба 13 миллиарду
164,2 миллион сомонӣ баробар буда, нисбат ба бюджети соли 2020 1 миллиарду 434 миллион сомонӣ, ё ин ки 12,2% афзоиш ёфта, 46,6% ҳаҷми умумии хароҷоти бюджети давлатиро ташкил медиҳад. дар бюджети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузории самтҳои муҳими иҷтимоию иқтисодии кишвар ба хусус бахшҳои афзалият дошта ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дард шуданд ва ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, инчунин тадбирҳо дар барномаҳои миллӣ, консепсияҳо ва дигар барномаҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ барои давраи миёнамуҳлат пешбинӣ шуда ва нишондиҳандаҳои дурнамои рушди иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти паёмадҳои таъсири пандемияи бемории сироятии COVID-19 ба инобат гирифта шуда. дар бюджети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз рӯи афзоиши воқеӣ ба андозаи 7,6% ба маблағи 92,6 миллиард сомонӣ, индекси дефлятори маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 3,1% ва меъёри таваррум 6,9% муайян карда шудааст. соли оянда низ сарчашмаи асосии даромади бюджети давлатӣ пардохтҳои андозиву гумрукӣ хоҳад буд. طبق تحلیل و پیشگویی کارشناسان قسم اساسی درآمد بودجه دولتی حدوداً 22 میلیارد سومونی در سال 2021 اساساً از حساب اندازهای گوناگون از جمله انداز از ارزش اضافه شده، اکسیس‌ها، انداز از فایده، انداز از درآمد و درآمدهای غیر اندازی تامین کرده می شود. وابسته به این هنگام تهیه لایحه بودجه راه و واسطه‌های بلند برداشتن مأموری‌کننی انداز، وسیع نمودن زمینه اندازبندی، تامین رشد واقعی اقتصادیات و تشکیل نمودن جای‌های کاری نو به این نوبت گرفته شده است. бюджет давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 аз ҳисоби андоз аз арзиши иловашуда ба маблағи 7 миллиарду 666,3 миллион сомонӣ ё бо афзоиши 4,7%, аксизҳо ба маблағи 680,5 миллион сомонӣ ё бо афзоиши 10,6%, андоз аз фоида ба маблағи 2 миллиарду 55,6 миллион сомонӣ ё бо афзоиши 2,7%, андоз аз даромад ба маблағи 2 миллиарду 377,5 миллион сомонӣ ё бо афзоиши 6,6% муайян карда шудааст. даромадҳои ғайриандозӣ ба бюджети давлатӣ дар соли 2021 ба маблағи 1 миллиарду 398 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки нисбат ба соли 2020 110 миллион сомонӣ ё 8,5% зиёд мебошад. аз маблағи умумӣ, яъне ки 22 миллиард сомонӣ ки мо қайд кардем, 18,8 миллиард сомонӣ бо афзоиши 890 миллион сомонӣ ба воридоти андозӣ ва ба воридоти андозӣ ва 1,4 миллиард сомонӣ бошад ба воридотҳои ғайри андозӣ рост меояд. нишондиҳаи мазкур дар қиёс ба нишондиҳандаҳои соли 2020 мутаносибан 5% ва 8,5% зиёд мебошад. нақшаи даромадҳои дохилӣ аз ҳисоби воридоти андозӣ ва ғайриандозӣ ки ҷамъовари он ба зиммаи мақомоти андоз вогузор карда шудааст, дар ҳаҷми 13,7 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст. афзоиши он нисбат ба нақшаи тасдиқшудаи соли ҷорӣ 684 миллион сомонӣ ё ки 5,2% зиёд мебошад. дар таҳияи дурнамои нақша рушди нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ, сатҳи таваррум, даромади воқеи солҳои гузашта ва бақия пулаи андоз низ ба ҳисоб гирифта шудааст. нақшаи пардохтҳои гумрукӣ ки ҷамъоварии онҳо ба зиммаи хадамоти гумрук вогузор гардидааст ба маблағи 5,8 миллиард сомонӣ муайян карда шуда, афзоиши он нисбат ба соли ҷорӣ, нақшаи тасдиқшудаи соли ҷорӣ 295 миллион сомонӣ ё ки 5,3% зиёд мебошад, ки вазни қиёсии он дар ҳаҷми умумии воридоти мол 14,7%-ро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ ҳаҷми умумии даромадҳои андозӣ ва ғайриандозӣ ки ба қисмати кумитаи андоз вогузор шудагиаш 67,9% даромадҳоро ташкил медиҳад. аз ҷониби хадамоти гумрук бошад агар 28,8%, 3,3% дига бошад ба дигар мақомотҳо рост меояд. дар соли 2021 даромади бюджети ҷумҳуриявӣ 11 миллиарду 499,1 миллион сомонӣ
ба нақша гирифта шудааст ки ин нисбат ба соли 2020 яъне ба андозаи 3% ё ин ки ба маблағи 343,5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. маҷмӯи хароҷоти бюджети давлатии соли 2021 барои маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ, маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, фарҳанг ва инчунин ҷиҳатҳои маблағгузории соҳаи воқеии иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон равона карда шудааст. коршиносон мегӯянд ки ҳукумати тоҷикистон ҳадафҳои иқтисодию иҷтимоии худро пай дар пай ва марҳила ба марҳила амалӣ мекунанд. Ин сабаб мешавад ки таъсири омилҳои беруна ба иқтисодиёти мамлакат тадриҷан коҳиш ёбад. Масалан, дар раванди ташаккули қисми даромади бюҷети давлатии соли оянда нишондиҳандаи рушди соҳаи саноат 13.8% ба нақша гирифта шудааст. ҳамагӣ як сол пеш эълон гардидани саноати кунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми стратегӣ инак натиҷаи худро медиҳад. яъне дар давоми як соли татбиқи ин ҳадаф аллакай дар гӯшаву канори мамлакат даҳҳо корхонаҳои хурду бузурги нави саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуданд ки он ҳам ҷойи кор аст, ҳам истеҳсоли маҳсулот ва ҳам сарчашмаи нави андоз. фаъолияти мунтазами ин корхонаҳо ҳиссаи саноатро дар таъмини бюҷети давлатӣ афзун гардонид. ҳолон ки солҳои қаблӣ дар таъмини бюҷет дигар соҳаҳо аз ҷумла кишоварзиву нақлиёт ва соҳаҳои савдову хизматрасонӣ афзалияти бештар доштанд. дар раванди ташаккули қисми даромади бюджети давлатӣ нишондиҳандаҳои рушди соҳаҳои алоҳидаи иқтисодиёти кишвар аз ҷумла ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ 13.8%, кишоварзӣ 7%, гардиши савдо 7.5%, боркашонӣ 9.5%, мусофиркашонӣ 4.7% ва гардиши савдои хориҷӣ 8.3% ба инобат гирифта шудааст. албатта ҳамасола ҳам дар паёмҳои хеш ва ҳам дар вохӯрӣ бо соҳибкорони кишвар асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста кӯшиш мекунанд ки ба соҳибкорони хурду миёна ва соҳибкороне ки равияи истеҳсолкунӣ доранд ба онҳо имтиёзҳои гуногун ҷорӣ намоянд ва мову шумо шоҳиди он ҳам гашта истодаем ки имрӯзҳо тамоми он корхонаҳои нав дар доираи ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар сохта ба мавриди истифода қарор дода шуда истодаанд. ин гувоҳи он аст ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат ва ҳукумати кишвар ба онҳо якчанд намуди имтиёзҳо аз он ҷумла озод намудан аз боҷи гумрукӣ то як муҳлати муайян наспордани андозҳо ҷиҳати ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ ва боз чунин имтиёзҳои зиёде ҷорӣ гардидаанд ки имрӯз соҳибкорони мо метавонанд аз инҳо бархурдор бошанд. яке аз сарчашмаҳои асосии ташаккули қисми даромади бюджети давлатӣ вобаста аст аз хиди нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ аз ҷумла хиди саноат. дар ҳолате ки агар нишондиҳандаҳои қайд кардам ки агар саноатӣ пурра таъмин шавад даромади бюджети давлатӣ ҳам таъмин мешавад. барои хотири чи қисми нишондиҳандаҳои маҷмӯи маҳсулоти дохили аз ҳисоби маҳсулоти саноатӣ хуб 13.8%, мана ҳамасола хуб маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ рушд меёбад. ҳамасола вақте ки бо мақсади дастгирии мисол рушди соҳибкорӣ мисол ҳамасола дар қонуни бюджет ҳам дар кодекси андоз ҳам мисол имтиёзҳои андозӣ пешбинӣ шудагиаст ки имтиёзҳои пешбинӣ мо имрӯз дидем ки дар баъзе соҳаҳои иқтисодӣ аллакай таъсири худшон расонидаистанд, яъне ки нишондиҳандаҳо зиёд шудааст. агар мисол дар алоҳидагӣ гирем мисол соҳаи паррандапарварӣ гирем мана бинед чӣ қадар истеҳсоли маҳсулот зиёд шуд нисбат ба солҳои пеш. ҳам бозори дохилаи худмон мисол вай шудааст ва аз рӯи баъзе барномаҳо бояд ки содирот ҳам аллакай ки вай пешбинӣ шудагӣ содирот шавад. ин ҳамаш ҳам дастгириҳои давлатӣ аст ки мисол на ин ки аз соҳиб дар ҳамаи соҳаҳо аллакай ҳаст ҳамин имтиёзҳое ки додистем мо натиҷа додистанд. ҳамагон огаҳ аз он ҳастем ки баъди паёми пешвои миллат ки дар ҳадафи чоруми миллӣ равона шудааст, яъне ҳадафи саноатикунонии босуръат, мо имрӯз ҳама огоҳӣ дорем ки дар соли 2020 чӣ қадар корхонаҳои хурду азим яъне дар ҷумҳурии тоҷикистон ба фаъолият шурӯъ карданд ва ҳамаи инҳо вобаста ба фаъолияти кории худ мо ҳама медонем ки ба бюджети барои ғанӣ гардондани бюджети соли 2021
زمینه مناسب میباشه. همچنین اندوسپارنده هستند، همچنین اون امتیازهایی که امروز برای فعالیت آنها علیه از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان یعنی پیشنهاد شدند، در برابر این آنها برای غنی گرداندن بودجه دولت در سال 2021 زمینه مساعد میگذارند. نوابسته از آنه که امروز در جهان معاصر پاندمی بیماری سرطانی کووید 19 علیه جهان را فرا گرفته ایستاده است، نوابسته از این حکومت جمهوری تاجیکستان همه تدبیرها را بهره یعنی در اون نقطه هایی که ما باید در آینده نایل شویم با اون زمینه گذاشته ایستاده است و امروز در نوبت خود در برابر پاندمی بیماری سرطانی کووید 19 امتیازها نیز امتیازهای هم اندازی هم امتیازهای با فعالیت صاحبکاری نیز داده شده بود که این نیز یک سبک آوردن برای فعالیت صاحبکاری در جمهوری تاجیکستان میباشد. اکنون در باره خراجات، معمولا هر سال خراجات بودجه دولتی در تاجیکستان نسبت به درآمد بیشتر است. سال آینده نیز برای خراجات و مبلغ‌گذاری سمت‌های مهم اجتماعی و اقتصادی 28.1 میلیارد سومانی پیش بینی گردیده است که نسبت به درآمد حدود 0.5% مجموع محصولات داخلی یا 463 میلیون سومانی زیاد میباشد. کارشناسان میگویند که چنین حالت با همه کشورهایی که به ساحه‌های اجتماعی افضلیت میدهند خاص است. در تاجیکستان هم با نظر تامین پوره عهده‌داری‌های دولت در سمت حفظ اجتماعی اهالی، مستحکم نمودن زمینه مادی و تکنیکی مؤسسه و اداره‌های ساحه‌های اجتماعی، تامین برنامه‌ها و ادامه اصلاحات در ساحه‌های افضلیت داشته کسر بودجه به نظر می‌رسد. خراجات بودجه دولتی سال 2021 از حساب همه منبع‌های مبلغ‌گذاری در حجم 28 میلیارد و 109 میلیون سومانی به نقشه گرفته شده است که 33% مجموع محصولات داخلی را تشکیل می‌دهد. این رقم نسبت به بودجه سال 2020 با مبلغ 1 میلیارد و 705 میلیون سومانی یا 6.4% زیاد میباشد. حجم عمومی کسری بودجه برای سال 2021 با اندازه 0.5% مجموعی محصولات داخلی یا اینکه 463 میلیون سومانی معین کرده شده است. کسری بودجه در سالهای 19 و 20 هم 0.5% مجموعی محصولات داخلی را تشکیل میکرد که در سال 2020 این مبلغ 349 میلیون سومانی را تشکیل داد. منبع‌های پوشانیدنی کسری بودجه مطابق قانون جمهوری تاجیکستان درباره بودجه دولتی جمهوری تاجیکستان برای سال 2021 با طور زیرین معین کرده شدند. 24 میلیون سومانی از حساب خصوصی گردانی و اجاره مالکیتی جمهوریوی، 100 میلیون سومانی از فروش وکسل های خزینه‌داری، 10 میلیون سومانی از حساب مبلغ های آزاد بودجه جمهوریوی به حالت 1 ژانویه سال 2021، 253 میلیون سومانی از حساب مبلغ های قرضی و گرانتی سازمان های بین المللی مالیوی، 30 میلیون سومانی از صرفه برگزاری آزمون خرید دولتی مال، کار و خدمات رسانی و 15 میلیون سومانی از حساب اجرای برزیادی نقشه درآمدی بودجه‌های محلی. در بودجه دولتی برای سال 2021 حجم عمومی خراجات ساحه معارف با مبلغ 5 میلیارد و 597.1 میلیون سومانی پیش بینی کرده شده است که نسبت به سال 2020 590.3 میلیون سومانی یا اینکه 11.8% افزایش یافته 19.9% حجم عمومی خراجات بودجه دولتی را تشکیل می‌دهد. این مبلغ‌ها اساساً یا اینکه بیشتر با سمت‌های افضلیت‌ناک ساحه یعنی رشد تحصیلات تو مکتبی، رشد نظام تکمیل اختصاص، مجهزگردانی مؤسسه‌های تحصیلات عمومی و با تجهیزات و لوازمات تعلیمی تامین نمودن آنها برای بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیه در همه زینه‌های تحصیلات با چاپ کتاب‌های درسی و تیار نمودن متخصصان بلند اختصاص چی در داخل و چی در خارج کشور به نقشه گرفته شده است. ساحه تندرستی نیز یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اجتماعی دولت محسوب یافته. خراجات ساحه برای سال 2021 از حساب همه منبع‌های مبلغ‌گذاری 2 میلیارد و 350.4 میلیون سومانی پیش بینی شده است که نسبت به بودجه سال 2020
509 миллион сомонӣ ё ин ки 27.6% афзоиш ёфтааст. барои хароҷоти соҳаи суғуртаи иҷтимоӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бошад ба маблағи 4 миллиарду 174,3 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст ки нисбат ба буҷети соли 2020 ба маблағи 262,8 миллион сомонӣ ё 6,7% афзоиш ёфта 14,8% ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатиро ташкил менамояд. ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаи фарҳанг ва варзиш бошад ба маблағи 1 миллиарду 42,5 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст ки нисбат ба буҷети соли 2020 ба маблағи 69,8 миллион сомонӣ зиёд пешбинӣ гардидааст. ҳамасола хусусияти иҷтимоии хароҷоти буҷети давлатӣ нигоҳ дошта шуда, аз нисф зиёди он барои маблағгузории ин соҳаи иҷтимоӣ равона гардидааст. дар ин робита барои маблағгузории соҳаи иҷтимоӣ дар соли 2021 маҷмуан 13,2 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки нисбат ба буҷети тасдиқшудаи соли 2020 1,7 миллиард сомонӣ зиёд буда ба 30,3% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар мебошад. барои пардохти музди меҳнат барои соҳаи иҷтимоӣ дар соли оянда 4,5 миллиард сомонӣ бо афзоиши 20% ё ин ки ба маблағи 744 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. бо мақсади иншооти хусусияти иҷтимоӣ дошта дар буҷети давлатии соли 2021 аз ҳисоби маблағҳои мутамаркази буҷети давлатӣ 648 миллион сомонӣ, инчунин барои татбиқи 14 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар ин соҳаҳо 749 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. бо мақсади ноил гардидан ба истиқлолияти энергетикӣ, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ, таъмини бехатарии озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар барои маблағгузории соҳаҳои воқеии иқтисодиёт 8,4 миллиард сомонӣ, аз ҷумла барои соҳаҳои хоҷагии манзилию коммуналӣ, муҳити зист ва хоҷагии ҷангал 1,3 миллиард сомонӣ, комплекси сӯзишворию энергетикӣ 3,8 миллиард сомонӣ, кишоварзӣ, моҳидорӣ ва шикор 741 миллион сомонӣ, саноат ва сохтмон 193 миллион сомонӣ, нақлиёт ва коммуникатсия 2,3 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст. 6,8 миллиард сомонӣ ё ин ки 81% ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаи воқеии иқтисодиётро маблағгузории асосии мутамаркази давлатӣ ва ҷалби сармоягузории беруна ташкил медиҳад. барои таъмини уҳдадориҳои давлат дар назди созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва сиёсӣ, инчунин пардохти аъзоҳақиҳо ва нигоҳдории намояндагиҳои кишвар дар хориҷа маблағи 295 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. ба маълумоти оморӣ то моҳи октябри соли равон қарзи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 3,1 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад, ки ин баробар ба 43% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ мебошад. дар соли оянда низ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасмим дорад ки барои таъмини рушди соҳаҳои воқеии иқтисодиёт аз ҷумла соҳаи энергетика қарзҳои иловагӣ бигирад. бо таваҷҷӯҳ ба фазои озоди сармоягузорӣ ва ҳамчунин баланд будани сифати хизматрасониҳои пардохти қарзи беруна, коршиносон мегӯянд, ки дарёфти қарзҳои иловагӣ барои кишвари мо мушкилии зиёд нахоҳад дошт. қайд кардан зарур аст ки ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳамда ташкилоти байналмилалии молиявӣ созишномаи қарзӣ ба имзо расонидааст ва аз ҷумла бонки умумии ҷаҳонӣ, бонки осиёи рушд, бонки авропоӣ таҷдид ва рушд, фонди саудӣ, фонди опек, эксим бонки ҷумҳурии халқи Хитой мебошанд, ки ин қарзҳо аз онҳо ҷалб гардидааст. ва дар умум ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 170 созишномаи қарзӣ ба имзо расонидааст, ки аз инҳо 73-таи он айни ҳол татбиқ гардида истодааст. вобаста ба хизматрасонии қарзи берунаи ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2021 қайд кардан орид аст, ки хизматрасонии қарзи беруна барои пардохти қарзи асосии ҷумҳурии тоҷикистон 1 миллиард 487 миллион сомониро дар бар гирифта ва хизматрасонии фоизи қарз 817 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки дар маҷмӯъ нисбат ба соли 2020 278 миллион сомонӣ ё ки 13,4% зиёд мебошад.
маблағгузории лоиҳаҳои муштараки сармоягузорӣ дар соли 2021 аз ҳисоби тамоми сарчашмаҳо ба андозаи 4 миллиарду 988 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки аз ҷумла маблағҳои қарзӣ 2 миллиарду 340 миллион сомонӣ ташкил медиҳад, маблағҳои грантӣ 2 миллиарду 537 миллион сомонӣ ва аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 110,9 миллион сомонӣ, ки нисбат ба соли ҷорӣ 365 миллион сомонӣ ё ин ки 8% зиёд мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ айни ҳол гуфтушунид бурда истодааст ва дар соли 2021 ҷалби 63 миллион доллар аз ҳисоби қарз ва зиёда аз 500 миллион доллар аз ҳисоби маблағҳои грантӣ ҷалби маблағҳо дар назар дошта шуда истодааст. ҳамин тариқ ба назари мусоҳибони мо ва дигар иқтисоддонҳои мустақил бюҷети давлатии Тоҷикистон дар соли 2021 пурра иҷро шаванда аст. Ин бори дигар мусоидат хоҳад кард ва боз ҳам беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии мардум. мо низ ба ин итминони комил дорем. Ин барномаи навбатии тавозун буд. Хайр, то дидорҳои дигар.